салом алейкум ва раҳматуллоҳ дӯстон. ҳамин дар интернет медарои ҳафтаи охир ҳама ахборо радио озодӣ ва дигар ҳама ахборот дар бораи Сурия сухан доранд. муҷоҳидо шаҳри Ҳалабро озод карданд аз зулми низом. муҷоҳидо тақрибан 200 қишлоқ шаҳрҳои майдаро озод карданд дар як ҳафта ва дирӯз шаҳри Ҳама ва Ҳомсро озод карданд. ҳама сухан дар бораи Сурия дорад. бинандагон шумо алон ин видеоро тамошо доред. шояд муҷоҳидо пойтахт Дамаскро ҳам то ин вақта иншоаллоҳ ки озод кунанд, шояд озод кунанд. хай дӯстон, ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? он чизе ки дар миллати ман, ватани ман дахл надорад, ман ба он кор надорам. барои ман хабари ватани ман, миллати ман муҳимтар аст. лекин дӯстон, он чизе ки дар Сурия озодӣ шуда истодааст, ин тааллуқ ба Тоҷикистон дорад ва таъсир ҳам дорад. аввалаш ин ки бо гуфти радио озодӣ тақрибан 400 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон дар он ҷо мавҷуд ҳастанд. ин хеле одади бисёр аст. ва дуввум ин аст ки онҳо террорист нестанд, онҳо аъзои доиш нестанд. ин хеле муҳим аст. онҳо муҷоҳидои озодхоҳ ҳастанд. сеюмаш ин ки ҳолати Сурия ба Тоҷикистон хеле монанд аст. ин аст ки зиндони Сурия пур аз сиёсиён, бегуноҳон хеле пур аст ва дар зиндон хеле зулм ҳаст. инро мо ҳам дар Тоҷикистон хеле бисёр мебинем. ва дигаре монандии Сурия ба Тоҷикистон ин аст ки дар Сурия бисёр мамнуъ буд дар пайравои ислом. инро ҳам мо дар Тоҷикистон мебинем. ин чиз пинҳон нест. мо медонем ки то 18 сола ба масҷид мамнуъ, риш мондан мамнуъ, ҳиҷоб мамнуъ. шумо шоҳид будем ки чӣ ред гузашт дар Тоҷикистон дар сари духтарону занони мо. ҳиҷоб мамнуъ, то чанд сола ба ҳаҷ рафтан мамнуъ ва хеле бисёр мамнуъиятҳои ислом бисёр дорад. азон гуфтан мамнуъ ва дигар. ин ҳам хеле монандӣ ҳаст. ва бисёр монандӣ байни низоми Сурия ва Тоҷикистон хеле бисёр аст. ҳамаи онҳоро зикр накунем. ва дар охир як муҳимашро ба шумо расонам. ин аст ки мардуми Сурия дар охир хеле хаста буданд. хеле хаста шуда буданд аз дасти низом. ва мо ҳам инчунин дар Тоҷикистон ҳаминро мебинем ки мардуми Тоҷикистон хеле хаста шудаги, бисёр монда шудаги, рӯҳ афтода шудаги, ноумед шудаги ҳастанд. ин азоби мусофирӣ, муҳоҷират онҳоро хеле хаста кард. ҳеҷ кас пиштупаноҳи онҳоро намегирад. ин таъсир дорад ба хастагии онҳо ва ноумедии онҳо. болои ҳамин ин мо нигоҳ мекунем ки ин калазардо чӣ муомили бад доранд ба шаҳрвандони мо. рейд, депорт ва болои ин як наҷаси касофати дигараш боромдааст русские община. ин чӣ зулм дорад бар муҳоҷирини кории мо. дӯстон, ман 100% ин чизро намехоҳам, бовар кунед. лекин мардуми Сурия аз бисёр хаста шудан як искира шуд, ҳама каса хестанд қиём карданд зидди низом. ва дар Тоҷикистон ҳам ҳамин хатаре ҳаст ки мардум хеле хаста шуданд. як искира шавад, мардум мекафанду қиём мекунанд. ман ин чизро намехоҳам, барои ҳамин даъво мекунам ки ғами ин миллатро хӯрен. ин ҳамватанони мо шумо дар муҳоҷирати корӣ ҳолати хуб надоранд. инҳо бояд кӯмак карда шавад. ҳамватанони мо шумо дар мусофирати корӣ дар азобанд. онҳо фарзандони мо ҳастанд. мо бояд ғами онҳоро бихӯрем. дӯстон, ҳамватанон, зирак бошен. аз хабарои Сурия пайравӣ кунен. ҳеҷ ба хатогӣ роҳ надиҳен. ҳоле дар оянда аз ахборои Сурия пайравӣ кунед. дар оянда хеле тағйирот мешавад. шуморо ба Худованд месупорам. салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.